Тими коргар худро дар назди бозӣ карда, худ Реал Мадридро шикаст. Аммо вақт дар кор ба ҳамин чиз онҳо расиданашон Бале, ҳолан дар чунин ҳолатҳо Реал бояд истода ва дар ҳолати ҷазоӣ чунин ҳолисот қарор дорад. Ин ҳолисот ман гуфта наметавонистам. Баръакс, барои ман, вақте ман бозиро тамошо кардам, инсон бояд Барселона ғалаба мекард. Не, бозии Эл Классико хусусияти дорои хусусияти таърихӣ будан ва арзишмандии хоси худ доштан, дар дин ҳолат бозии Реалу Барселона ранги дигар гирифта метавонад, валекин дар қиёс ба дигар бозиҳо айни ҳол Барселона 110 бар 110. Лаҳзаҳои гуворо ба қавле идома дорад, то бибинем, барои кадом яке аз дастаҳо ин лаҳзаҳо ногувор хоҳад шуд, зеро сеоб 110 бар 110 ҳамлаи зарбтарошон буд ва тӯбам дар ихтиёри денвериҳо қарор мегирад. Намедонам, барои чӣ ё Лухтаканро фаромӯш накун. Сарде, сарде, мо чашми дидан надорем. Хомӯш гуфтам. Моро боз ба куҷо Чой мебаред? сафед. Мо аз шумо мегурезем, дониста бошед. Шинед, хомӯш. Кист инҷо? Ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Ба ту ҳам салом. Калидро бидеҳ аз инҷо тафшам. Мехоҳӣ бидонӣ, ки сабилаконат куҷоянд? Ту чизе дар бораи духтарҳо медонӣ? Агар куҷо будани онҳоро донистан хоҳӣ, духтараконат, духтаракони меҳрубонатро бидонӣ ва ягон мушкилиро нахоҳӣ, пас бояд ҳиссаи тиҷорати худро ва ин хонаро ба номи ман бикунӣ ва бояд инҷо, инҷо ва инҷо имзо гузорӣ. Ту чӣ, маро бо кӯдакон таҳдид мекунӣ? Чӣ мегӯӣ? Охир на ҳама чӣ бояд насибат гардад. Ҳа, ва қарзи Куликовҳо низ ба сарат. Ту Куликовро дидӣ? Ту ӯро дидӣ? Духтарҳо бо ӯянд? Аввал ҳамашро имзо кун, баъдан ҳамашро нақл мекунам. Кай ва дар куҷо ту онҳоро дидӣ? Алёна, ман чиро нофаҳмо гуфтам? А, имзо кун, имзо кун аввал, баъдан ҳамаашро ман нақл мекунам. Абдулло, ту ҳар рӯз ба ман дурӯғ мегуфтӣ, то ман боварат мекардӣ. Дар милисахона фикр мекунӣ. Лозим не, лозим не, лозим нест полис. Ягон полис лозим нест. Ман худам ба ту ҳамашро қисса мекунам. Светлов кӯдаконро инҷо дар назди маяк дидааст. Аз инҷо то Шӯрои Федералӣ ками кам 20 дақиқа роҳ мебошад. Суроғаи маконҳои шубҳанок тақсим карда шуда. Дар ин вақт онҳо метавонистанд қайиқ, ҳуҷҷат ва ҳатто чеҳрашонро иваз кунанд. Ҳуҷҷатҳо шояд аллакай омода буданд. Ҳеҷ намефаҳмам, чаро онҳо саргум шуда, ба роҳи ҷиноят рафтанд. Чизе онҳоро ба танг овардааст. Ё касе. Гуфта будӣ. Онҳо хеле гаронбаҳо. Ман ҳамчунин фикр кардам. Бибиаш кай вафот кардааст? Ҳамсояашро гуфт, тақрибан ним сол пеш. Нимсол ин айни тақсимоти мерос аст. Хуб, аллакай аёнтар мешавад. Аҷиб, ки аз меросхӯрони бибиаш боз касе ҳаст. Не, лек шумо аз Агар куҷо медонед? набошад, пас духтарҳо мегиранд. Агар зиёдтар набошад. Бо муҳлат ба фурӯш гузошта шудааст. Хайр, оҳиста оҳиста ҳама ҷои худро мегирад. Салому Ягон чиз алайкум. ҷояшро намегирад. Ҷогари сози хубӣ хусаҷон, хубӣ, кора соза. Худ накунанд, вале онҳоро ба фарзандхонӣ қабул карда наметавонанд. Куликов ку Бале. падарандари духтарҳост. Ман ана бо чӣ вохӯрдам, вақте аз хонаи парасторон ҳуҷҷатҳоро гирифтам. Духтархонӣ барои падарандар танҳо тариқи суд имкон дорад, пас боз ҳам душвортар аст. Шояд баръакс, агар бо суд маслиҳат карда бошанд ва мақомоти парасторӣ ҳам ришва гирифта бошанд, пас онҳо аз суд ҳуҷҷати қонунӣ мегиранд ва ҳуқуқи хонаро ҳам гирифтан доранд. Пас куҷост он ришвагир? Бояд аз болои Куликов кор кунем. Стас, биё зуд, аз пай кор. Афсӯс, ки шумо дар мақомот кор накардед, беҳамтоед. Шумо низ ҳамчунин. Шояд ман биронам. Ман хубам. Ташвиш накаш, акнун кори техника аст. Имрӯз то пагоҳ. Бас аст маро ором кардан. Чӣ хеле ки гуфтам, ҳамон мешавад. Аз рӯи таҷриба медонам. Аз рӯи таҷрибаи ҳуқуқшинос, мушовир? Ҳамчун муфаттиш баҳо надорам. Ба ман ҳам. Медонам. Ту чиро медонӣ, Витя?